салом алейкум ба ҳама тоҷикҳои тамоми дунё, ба ҳама мусалмоно, ба ҳама тоҷики тоҷикистонӣ ва отдельный салом ба ҳама муҳоҷирои дохили Федератсияи Россия. Бародаро, апау хоҳаро, имрӯз мо барои шумо чӣ тавсия додаем? Имрӯз барои шумо компанияи Роҳи Сафед ё авиакомпанияи Роҳи Сафед ки агар ҳамаи компаниҳо барои шумо билет бигиранд ё ки шумо билет харидорӣ кунед ба дигар давлатҳо, авиакомпанияи Роҳи Сафед боша, ба ғайри иш шуморо ба самолёт метавона граница туда обратно гирифта бара биёра ва тамоми расходое ки чӣ хел бигӯ, масалан билет туда обратно туна мегирен ба нархи арзон, дастрас ва таксиёшон ҳастай, ҷои хоб, тамоми шароити шахати ҳисоби ҳамон дохили билетонда медроя, пули билета ва шуморо таъмин мекунанд. Хулоса ҳама ҷиҳата бе ягон мушкилӣ метавонен муроҷиат кунед ва барои мо реклама нест, просто так мо гап намезанем. Барои ҳамин ҳозир равон кардагием як се бародара, хай ду кас нахостанд ки дар видео гап зананд. Мо ҳамин бародара ҳозир отдельный қатиш суҳбат мекунем ва ай худаш бо пратар шумо маълумот мегирем. Салом алейкум бародар. Ва алейкум салом. Кинҷи хубӣ? Саломатӣ, соз? Чӣ хел рафтен? Нағз рафта омадаем. Я бор барои бародарои мо бугӯ ки чӣ хел рафтен? Хуб пешвоз гирифтантон, нагирифтантон? Нархи билет қимат буд барои шумо, арзон буд, чӣ хел буд? Нархи билет 100% буд. 100% нормали. Шуморо баъди фуромадан хуб пешвоз гирифтанд? Ҳамаш 101 камбуди нест. Мо бори дуюмай ба ҳамин тариф билет бори дуюмай да? Тавсия додани ҳасти бародаро ё не? Ҳамада тавсия метем ки ба ҳамин ширкати Роҳи Сафед муроҷиат карда билет бигиранд, граница рафта биёянд. Вақте ки шумо билет гирифтен рафта фуромаден, аёҷода таксиё буданд ё ки чӣ хел пешвоз гирифтанд? Таксиё буданд, такси омадан худшон пешвоз гирифтанд мона, бурданд мона чойхона, уҷа шикам сер кардем, далши рафтем граница. Расходтон туда обратно билетон чӣ қадар буд? Расход туда обратно билет. Фақат ози билети туда обратно билет 14500. 14500 галатида. Мошино чӣ хел буд? Мошини шуморо бурдан граница? Мошини мо мошини соз буд, мошини Toyota Corolla. Нормал ягон. Бароҳат рафтин омадем. 100% Бародаро шумо дан тавсия метем уе ки шумо 3-4 рӯз мерен ба такси миёен, миян як ҳафтаи дига хоб мекунен, кор намекунен ё ки миёнотон дард мекунад ё ки аз ҷои кор ҷавобтон наметаҳанд, метавонед ки дар як рӯз рафта бигарден биёен ва ба тамоми қонуну қоидаву шароити фароҳам бигем шуморо бурда миёранд. ва чӣ хеле ки не бародар шумо да гуфт, бе ягон мушкилӣ, бе ягон камбудӣ 100% ба ҳама ҷавобаш метавонед билет бигирен. Расходи вақте ки шумо мерасен аз самолёт ки фуромаден, таксиё тайёра, шуморо аэропорт мегиранд, мебаранд чойхона, истироҳат мекунен. Вақти граница гузаштан шуд, бо таксиё шуморо бурда ба граница мегзаронанд, ай тараф гаронда миёранд, ба документҳо ягон майда проблема нест, ҳамашон ахчон ҳал мекунанд. Салом алейкум апаҷон. Алейкум ассалом. Аввал да апаҷон нахостанд ки бо мо суҳбат кунанд, ки баъд ахир розӣ шидан, бо худшонам ба фикрам ки навори моро дидан завқшон дод. Апаҷон чӣ хел? Саломатиё хуб? Худо ба шукр, Аҳмад, ҳазор раҳмат. Хуб рафта омаден? Соз ҳамаш соз хуб рафта омадем. Мошино ҳамаш хуб пешвоз гирифтанд? Хуб пешвоз гирифтанд. Тавсия додани ҳасти бародарода? Тавсия метиҳам ҳо. Чойхона ҳамаш хуб, мошино нас, тез рафтем, гузаштем омадем. Худо шукр, ана ин уже документотон срок гузаштагӣ буд, набуд шумо? Не, срокаш гузаштагӣ набуд. Агар гузаштагӣ боша худшон ҳал мекунанд? Ҳамаша худошон ҳал мекунанд, ягон бехавотирӣ совет мекунанд, ҳамотан равитан. Хорошо. Бе ягон хавотирӣ. Бе ягон хавотирӣ, ҳа? Хуб рафта омаден, даволни. Рафта омадем, хуб. Хуб, саломат боши апаҷон. Фақат чиай? Главни ҳамун расходе ки шумо мекунен, аммо зиёдтиш мумкин 2-3 рубл ҳам нашава. Фақат хайки иш компли ҳисоби завис ай худ ёда мекуна. Чанд қадар расход мекунӣ, гапа бисёр намекунем, метавонен билет бигирен, метавонен рафта границаро убур кунем, биёен. Зинда обод бошем, паноҳи ҳаматон ба худо. Номеро дар рӯи экран. Любое время авиакомпанияи Роҳи Сафед барои шумо ҳама имконията фароҳам овардагиай ва офиси алоҳидаш ҳам ҳастай.
бо бародар худаш дар канали компанияи Рӯи Сафед дар YouTube ҳам аст, шабакаҳои иҷтимоӣ дар TikTok ҳам аст, дар Instagram ҳам аст. Баъд WhatsApp номерошон аввал то охир ҳаста, метавонед муроҷиат кунед бепарво. Лично ман худам кадометон ки бишносен, лично ман худам любое время ами авакаса билет мегирам, ака ҷои таърифш нест, чӣ хеле ки ами бародар гуфт, метавонем баҳазу бепарво бигирем биен. Анатон ба худо зинда ва обод бошем.